ассалому алейкум бинандагони азиз. имрӯз пешниҳоди шумо мавзӯи шашуми ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ собиқаи корӣ манзур карда мешавад. бояд зикр намуд ки мавзӯи мазкур аз 6 савол иборат аст. саволи аввал мафҳум ва намудҳои собиқаи корӣ, саволи дуюм собиқаи кории умумӣ, саволи сеюм собиқаи кории махсус ва хизмати дарозмуддат, саволи чорум собиқаи кории бефосила, саволи панҷум ҳисоби умумӣ ва махсуси собиқаи корӣ, саволи шашум исботи собиқаи корӣ. барои омӯзиши мавзӯи мазкур бояд зикр намуд ки адабиёти муайян пешниҳод шудаанд ки онҳо ба қалами олимои ватанӣ ва хориҷӣ тааллуқ доранд. мегузарем ба баррасии саволи аввали мавзӯи имрӯза, яъне мафҳум ва намудҳои собиқаи корӣ. собиқа ҳамчун ҷузъи муҳимтарини таркибӣ бо пайдоиши муносибатҳои ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ алоқаманд аст. дар байни як қатор ҳолатҳои аз ҷиҳати ҳуқуқӣ аҳамиятнок ҷойи худро устувор ишғол кардааст. бо вуҷуди будани собиқаи корӣ муҳлати муайян на танҳо ба вуҷуд омадани ҳуқуқ ба навъҳои гуногуни таъминоти иҷтимоӣ ба монанди пулӣ васлӣ, балки инчунин ҳисоб кардани маблағҳои пардохтаҳои нақдӣ вобастагӣ дорад. тамоюлҳои инкишофи қонунгузории таъминоти иҷтимоӣ нишон медиҳад ки нақши собиқаи корӣ калон дар ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ боқӣ мондааст ва ба дараҷаи таъминоти иҷтимоии шаҳрвандон таъсир мерасонад. дар давоми 10 солаи охир собиқа ҳамчун мафҳуми ҳуқуқӣ бетағйир намондааст, балки паҳлӯҳои наву зуҳури моҳияти он ташаккул ёфтааст. худ истилоҳи собиқа муддати тӯлонӣ дар илми ҳуқуқшиносӣ истифода мешавад. бо вуҷуди ин падидаи мазкур кам омӯзонда шудааст ва бисёр масъалаҳои марбут ба падидаи ҳуқуқӣ на дар назари умумии ҳуқуқ ва на дар илми соҳаҳои алоҳидаи ҳуқуқӣ ҳалли ақидаи худро пайдо карданд. ҳатто дар ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ солҳои охир мавзӯи баррасишаванда ба доираи таваҷҷӯҳи муҳаққиқон хеле кам меафтад ва муддати тӯлонӣ мавриди таҳлили ҳаматарафаи назариявӣ қарор нагирифтааст. дар ҳамин ҳол аҳамияти он бешубҳа аст, зеро дар назари соҳавӣ на танҳо аз ҷиҳати истилоҳот, балки дар робита бо табиати ҳуқуқии собиқа мавқеи он дар низоми ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ, аҳамияти он дар назари соҳавӣ ягонагиро пайдо карданаш хеле душвор аст. механизми танзими ҳуқуқӣ усулҳои ҳисобу китоб ва дар соҳаи татбиқи амалии меъёрҳои собиқаи корӣ низ проблемаи зиёдро доранд ва ба ҳуқуқу манфиатҳои қонунии шаҳрвандон бевосита алоқаманд ҳастанд. маълум аст ки масъалаи собиқаи кориро намояндагони илми ҳуқуқи меҳнат дар ибтидо омӯхта ба чунин хусусият ба монанди давомнокии фаъолияти меҳнатии шахс ҳамчун корманд, ҳаёти ӯ дар меҳнат вобаста ба хусусиятҳои хоси фаъолияти меҳнатӣ ки ба он дар давраи шӯравӣ ин мафҳум номи тавсифии собиқаи кориро пайдо кард аҳамият доданд. аммо раванди ҷудошавии ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ ҳамчун як соҳаи мустақили ҳуқуқ ба омӯзиши моҳияти ҳуқуқии собиқа такони нав бахшида имкон дод ки хусусиятҳои мушаххаси собиқа дар ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ муқаррар карда шаванд ва дар назари ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ равишҳои гуногуни дарки собиқа пешниҳод карда шуданд ки кӯшиши ба он додани мафҳумҳои умумӣ ба ҳисоб мераванд. дар раванди пас аз истилоҳот ё ки ислоҳоти гузарондашуда мутаассифона фаъолияти қонунгузор мусоидат накард ки ҳамаи навъҳои собиқа аз нигоҳи ҳуқуқӣ муқаррар карда шаванд ва ба онҳо мафҳумҳои алоҳидаи ҳуқуқӣ дода шавад. масалан собиқаи корӣ дар суғуртаи ҳатмии иҷтимоӣ, собиқаи суғуртаи ҳатмии нафақа, собиқаи хизмати давлатӣ, собиқаи кори шахсоне ки аз
фалокатҳои радиатсионӣ ва техногенӣ зарар диданд ва ғайра пайдо шуданд. бо вуҷуди таҳияи мафҳуми умумии собиқаи корӣ дар қонунгузори таъминоти иҷтимоӣ ҳамчун далели ҳуқуқӣ ва муттаҳидсозии меъёрҳои он на танҳо ба талаботи техникаи қонунгузорӣ вобаста аст, балки шарти зарурии таъмини моҳияти бо низом мебошад, ки ягонагии сохтори қисми умумӣ ва махсуси ин соҳаро ифода мекунад. ва агар имрӯз мо рӯ орем ба назариҳои гуногун оид ба мафҳуми собиқаи корӣ, дар адабиёти ҳуқуқӣ метавонем ба як қатор мафҳумҳое аз ҷониби олимон пешниҳод карда рӯбарӯ гардем. масалан, ба андешаи Агашев давомнокии умумии давраҳои меҳнат ва ё фаъолияти дигар, инчунин рафтори фоиданоки ҷамъиятӣ дар давоми ҳаёти одам, ки ба он меъёрҳои ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ оқибатҳои ҳуқуқиро нисбат ба навъҳои алоҳидаи кафолатҳои таъминоти иҷтимоӣ алоқаманд мекунанд, ҳамчун собиқаи корӣ маънидод шудааст. ё ин ки меронова таъкид менамояд, ки собиқа дар ҳуқуқи таъминоти иҷтимоӣ ҳамчун ҳолати аз ҷиҳати ҳуқуқӣ аҳамият дошта, давомнокии умумии кор ва фаъолияти дигар бо пардохти ҳаққи суғурта ё бепардохти ҳаққи суғурта, дигар муҳлатҳои пешбининамудаи қонун, инчунин дар ҳолатҳои муқаррар гардида давраи иқомат дар кишвар агар қонун ба ин давраҳо вобаста бошад фаҳмида мешавад. яъне истилоҳи собиқа дар ин бо мафҳумҳои гуногун пешкаш мегардад. бояд зикр намуд, ки дар сатҳи байналмилал низ дар санадҳои байналмилалӣ аз ҷониби ташкилоти байналмилалии меҳнат санадҳо ба монанди конвенсияҳои қабул шудаанд, мафҳуми муайян ва мушаххасеро пешбинӣ намекунанд, аммо тафсири мундариҷаи ин мафҳум ба маънои байналмилалии ҳуқуқиён чун қоида моро ба он водор мекунад, ки аз он баъзе нишонаҳои умумии мафҳуми собиқаи кориро гирем. масалан, мувофиқи моддаи 1 конвенсияи созмони байналмилалии меҳнат таҳти рақами 102 аз соли 1952 дар бораи стандартҳои ҳадди аққали таъминоти иҷтимоӣ, истилоҳи собиқа маънои давра ё давомнокиеро ифода мекунад, ё ин ки собиқаи кор ё собиқаи иқомат дар ин ё он кишвар аст, ё баъзе омӯзишҳои ин шароитҳоро дар худ фаро гирифтааст. ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар баробари санадҳои байналмилалӣ мафҳумҳои гуногун оид ба собиқа ҷой доранд, гарчанд ки мафҳуми умумӣ ҷой надорад, лекин бо назардошти намудҳои алоҳидаи собиқа дар қонунгузорӣ мафҳумҳо пешбинӣ шудаанд. масалан, дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ, собиқаи суғуртавӣ давраест, ки шаҳрванд ё корфармо бо тартиби муқаррар гардидаи саҳми суғуртавиро пардохт намудааст ва он дар низоми суғуртаи ҳатмии нафақавӣ ба назар гирифта шуда барои таъин ва пардохти нафақа ҳуқуқ медиҳад. ё ин ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ чунин мафҳумҳо ба монанди собиқаи касбӣ, собиқаи махсус пешбинӣ шуданд. дар зери мафҳуми собиқаи касбӣ, давомнокии кори шароитшон махсуси шахси суғурташудае, ки дар давоми он ба ӯ саҳмҳои суғуртаи ҳатмии нафақавии касбӣ пардохт гардидааст, маънидод шудааст. ё ин ки зери мафҳуми собиқаи махсус, давомнокии кори шароиташ махсус, ки барои нафақаи меҳнатии имтиёзнок аз рӯи сину сол вобаста ба шароити махсуси меҳнат ё ба нафақаи меҳнатӣ барои хизмати дарозмуддат мутобиқи қонунгузори ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуқуқ медиҳад, мафҳум ҷой дорад. ва агар имрӯз бо назардошти муқаррароти қонунгузории байналмилалӣ, андешаи олимон, қонунгузории миллӣ, мо ҳамаи онро ҷамъбаст намоем, чунин мафҳумро метавонем пешкаш кунем, ки он фарогири тамоми намудҳои собиқа ва хусусиятҳои алоҳидаи он мебошад. ба андешаи мо собиқаи корӣ гуфта давомнокии фаъолияти меҳнатӣ ва ё фаъолияти дигари фоиданоки ҷамъиятӣ, инчунин дигар давраҳоеро меномад, ки ба онҳо ба вуҷудоии оқибатҳои муайяни ҳуқуқӣ
дар таъминоти иҷтимоӣ вобаста аст. собиқаи корӣ бояд зикр кард, ки дорои таркиби мураккаби факти ҳуқуқии зарурӣ аст ва он боиси ба вуҷуд омадани бисёр муносибатҳои ҳуқуқӣ ба монанди нафақавӣ, муносибатҳои ҳуқуқӣ оид ба пардохтҳои намудҳои кӯмакпулӣ ва инчунин имтиёзҳо мегардад. давомнокии собиқаи корӣ бевосита ба ҳолати ҳуқуқии иштирокчиёни муносибатҳои ҳуқуқии таъминоти иҷтимоӣ таъсир мерасонад. бо назардошти он ҳамчун мо метавонем таъин намудани нафақа, кӯмакпулӣ, ҳаҷми имтиёзҳои иҷтимоиро муайян намоем ва бо назардошти таърифҳои баёншуда метавонем чунин намудҳои собиқаи кориро аз ҳам фарқ кунем. яъне собиқаи кории умумӣ, собиқаи кории махсус, собиқаи кории хизмати дарозмуддат, собиқаи кории бефосила ва ғайра. дар як вақт собиқаи кории махсус ва бефосила дониста бошед, ки ба қисмати таркибии собиқаи кории умумӣ дохил мегарданд. акнун мегузарем ба баррасии ҷавоби саволи дуюми мавзӯи гузар. собиқаи кории умумӣ маҷмӯи давомоти кор дар асоси шартномаи меҳнатӣ, дигар фаъолияти фоиданоки ҷамъиятӣ ва давраҳои дигари дар қонун муқарраршуда навобаста аст талаффуз мебошад. собиқаи кории умумӣ ҳамчун як унсури таркибии мураккаби ҳуқуқӣ дар ба вуҷуд омадан тағйир ёфтани муносибатҳои ҳуқуқӣ вобаста ба таъини нафақаи меҳнатӣ синусолӣ, маъюбӣ, бинобар маҳрум шудан аз саробон, инчунин дигар муносибатҳои ҳуқуқии бахши таъминоти иҷтимоӣ нақши муҳимро мебозад. давомнокии собиқаи кории умумӣ бевосита ба ҳаҷми нафақаи меҳнатӣ таъсир мерасонад. ба собиқаи кории умумӣ ҳама гуна кор дар асоси шартномаи меҳнатӣ, кор дар ташкилоти кооперативӣ, кори дигар ки корманд дар давоми он таҳти суғуртаи давлатии иҷтимоӣ қарор дошт, дар мақомоти алоқаи махсус ва ё қисми ҳарбӣ навобаста аз ҳаҷми он фаъолият кард, ё ин ки собиқаи корӣ аз ҷумла дар хоҷагиҳои деҳқонӣ дохил карда мешавад. давраҳои фаъолияти эҷодӣ аъзоёни иттифоқи эҷодӣ, нависандагон, рассомон, оҳангсозон, киноматографистон, фаъолони театр ва дигарон, инчунин адибон ва рассомоне ки аъзои ин иттифоқ намебошанд, ба кори зикршуда баробар карда мешаванд. хизмат дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон, дар қушунҳои сарҳадӣ ва дохилӣ, қушунҳои мудофиаи гражданӣ, мақомоти амният ва дигар воҳидҳои ҳарбии ҷумҳурии тоҷикистон ки мувофиқи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон ташкил шудаанд ва оилаҳои онҳо ба собиқаи кории умумӣ дохил мешаванд. ба собиқаи кории умумӣ инчунин вақти таҳсил дар омӯзишгоҳ, дар мактабҳо, курсҳои тайёрии мутахассисон, такмили ихтисос ва дараҷа, дар муассисаҳои миёна ва олии таълимӣ, омӯзиш дар аспирантура ва докторантура низ дохил мегардад. дар баробари кор ба собиқаи кории умумӣ, шаҳрвандон ин давраҳоро метавонанд ба собиқаи кории худ дохил намоянд. кори кироя бо подош аз рӯи шарти вақти кории пурра ё нопурра иҷронамояндаи онҳо, инчунин соҳиби дигар намуди кор ё хидмати даромаднок буданашон. дигар мустақилона худро ба кор таъмин намудан аз ҷумла шахсони ба соҳибкории хурд, миёна ва калон машғул буда, шахсони ба фаъолияти соҳибкории инфиродии меҳнатӣ бе ташкили шахси ҳуқуқӣ машғул буда, аъзои кооперативҳои истеҳсолӣ, хоҷагии деҳқонӣ, фермерӣ ва аъзои оилаи онҳо ки қитъаҳои замин гирифтаанд, хоҷагии ёрирасони шахсӣ доранд ва маҳсулоташонро дар асоси шартнома тибқи қонунгузорӣ басташуда ба фурӯш мебароранд, дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ иштирок менамоянд, инчунин аъзои оилаи ба онҳо ёрирасонанда ки ба кор таъмин шудаанд. дар қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар қушунҳои воҳиди низомӣ мутобиқ қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон ва созишномаҳои байналмилалӣ хизмати ҳарбиро адо менамоянд.
در مؤسسه‌های تحصیلات عمومی، تحصیلات کسبی و دیگر مؤسسه‌های تعلیمی در بخش روزانه تحصیل و همزمان کار کرایه را اجرا می‌نمایند. از جمله با راحتی خدمات دولتی شغل اهالی تعلیم می‌گیرند. در تشکیلات جمعیتی غیر تجارتی و مؤسسه‌های دینی که فعالیتشان با قانونگذاری جمهوری تاجیکستان مخالف نمیباشد مشغول کار میباشند، صاحب کار میباشند، لیکن در جای کار با سبب کار ناشایمی، رخصتی، بازآموزی، تکمیل اختصاص، باز ایستادن استحصالات از جمله با سبب کارپرتایی با وجود آمده دعوت به جمعآمد حربی یا دیگر سبب‌ها موقتا حاضر نیستند. با وظیفه مزد در مقامات حاکمیت و اداره دولتی انتخاب، تعیین و تصدیق شدند. مؤسسه یا مؤسسی اشتراکچی تشکیلات می باشند به اصطلاح مؤسسان تشکیلات‌های جمعیتی و دینی، بنیادهای خیریه و غیره، جمعیت‌های شخصان حقوقی به مانند اسوسیاسیون و اتفاق‌ها که نسبت این تشکیلات‌ها حقوق مالی ندارند، با جایهای محرومی از آزادی نسبت آنها جزا تعیین کرده شده است و دیگر نمودهای فعالیت که قانونگذاری جمهوری تاجیکستان منع نکرده است به دوره‌های سابقه کاری عمومی داخل می شود. سوال سیوم موضوع ما سابقه کاری مخصوص و خدمت دراز مدت می باشد. سابقه کاری مخصوص این دواماتی وقتی کار در شرایط معین مهنتی به مانند شرایط مهنتی وزنی، ضررناک و غیره است. در وظیفه‌های معین در منطقه‌های معین طبیعی و اقلیمی ناحیه‌های کشور و دیگر دوره‌های میباشد که باعث تعیین امتیازناک نفقه مهنتی یا با قاعده‌های مخصوص پیش بینی شده است. قاعده‌های به حسابگیری سابقه کاری مخصوص گوناگون میباشند، به نمودهای علاوه سندهای معیاری حقوقی مقرر کرده میشوند. مثلا با قانون جمهوری تاجیکستان درباره تأمین نفقه خدمتچیان حربی، قانون جمهوری تاجیکستان درباره تأمین نفقه شهروندان جمهوری تاجیکستان، قانون جمهوری تاجیکستان درباره نفقه دولتی سقوطی و دولتی و غیره و نمود مخصوص سابقه کاری برای خدمت دراز مدت می باشد و باید تاکید کرد که در فرقیت از سابقه کاری مخصوص سابقه کاری خدمت دراز مدت دوامات مقرر نموده فقط حقوقی است که حقوق به نفقه را وابسته سن و سال به حالتی یا اینکه شرطی از کار آزادکنی می دهد و دایره کارمندان دارای حقوق به نفقه برای خدمت دراز مدت وسیع است، چون که با آنها می توانیم داخل نماییم کارمندان مشغول کار به شرایط مخصوص مهنت، کارمندان ساحه آموزگاری، کارمندان اویت گرجدنی، شخصانی که به حفظ سلامتی اهالی مشغولند، صنعتکاران و دیگر شخصان ایجادی و خدمتچیان حربی و دولتی. همچون قاعده نفقه برای خدمت دراز مدت بعد دقت فعالیت کسبی تعیین کرده می شود که وابسته به آن نفقه تعیین شده است. سوال چهارم ما سابقه کاری بفاصله می باشد. سابقه کاری بفاصله این دواماتی وقتی کار آخران، فعالیت فایده‌ناک جمعیتی و دوره‌های دیگری در قانون مقرر شده است. اگر تنفس فعالیت مهنتی هنگام گذشتن از یک کار به کار دیگر از مهلت در قانون مقرر شده زیاد نباشد، در این مورد سابقه کاری بفاصله جای دارد. در تامینات اجتماعی اهمیت حقوقی به سابقه کاری تنها در مورد تعیین کمک پولی برای موقتا گم کردن قابلیت مهنتی داده می شود. بغیر از کار در اساس شرطنامه مهنتی چنین دوره ها را ما می توانیم به سابقه کاری بفاصله داخل نماییم. اولا خدمت در قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، در قشرهای سرحدی و داخلی، قشرهای مدافع گرجدنی، مقامات امنیت و دیگر واحدهای نظامی جمهوری تاجیکستان که موافق قانون‌های جمهوری تاجیکستان تشکیل شدند، از جمله در وقتی
номи дигар доштани онҳо. вақти таҳсил дар омӯзишгоҳ ва мактабҳои омӯзиши касбӣ ихтисосӣ, агар танаффус байни рӯзи озод шудан аз хизмат ва ё таҳсил ва даромадан ба кор ва ё таҳсил аз 3 моҳ зиёд нашуда бошад. вақти прогули маҷбурӣ дар ҳолати барқарор шудан ба кор, вақти нигоҳдорӣ дар ҳолате ки иҷрои ҷазо ҳангоми ғайриқонунӣ будани он агар рӯзи баровардани ҳукми сафедкунанда ва ё қабули қарор оид ба қатъи парвандаи ҷиноятӣ бо сабаби набудани ҳолат ва ё таркиби ҷиноят исбот нашудани гунаҳгории шахс дар содири ҷиноят то рӯзи оғоз намудани кор аз 3 моҳ зиёд нашуда бошад. собиқаи корӣ бефосила дар ҳолатҳои зерин инчунин низ нигоҳ дошта мешавад. агар танаффус дар кор аз 2 ё 3 моҳ зиёд нашавад, ҳангоми ба кор омадани шахсоне дар ноҳияи шароиташ махсуси табиию иқлимӣ кор мекунанд ва муҳлати шартнома ба охир расидааст. ҳангоми омадан ба кор, ҳангоми озод шудан аз кор дар хориҷа аз ташкилоти ватанӣ ва байналмилалӣ, ҳангоми омадан ба кор аз давлатҳое ки байни онҳо созишнома оид ба таъминоти иҷтимоӣ баста шудааст, аз ҷумла лаҳзаи омадан ба Тоҷикистон. дуюм, агар танаффус дар кор аз 4 моҳ зиёд нашавад, ҳангоми омадан ба кор, ҳангоми аз кор озод шудан бинобар вазъи саломатӣ ё муқаррар намудани маъюбӣ, муҳлати табобат ё сиҳатёбӣ 4 моҳ ба ҳисоб гирифта мешавад. сеюм, навобаста аз давомоти танаффус, ҳангоми омадан ба кор, баъди аз кор озод намудани шавҳар зан бинобар гузаронидан ба кори дигар ба маҳалли дигар, ҳангоми омадан ба кор баъди озодкунӣ вобаста ба баромадан ба нафқаи синусолӣ ё хизмати дарозмуддат. дар ҳолатҳои зерин собиқаи корӣ нигоҳ дошта намешавад. аввалан, баъди қатъи шартномаи меҳнатӣ бо асосҳои зайл, барои амали гунаҳгорона, қувваи қонунӣ пайдо кардани ҳукми суд оид ба маҳрум намудани корманд аз озодӣ ва ё кори ҳатмии берун аз ҷойи кори ӯ бо талаби мақомоти касаба, бо хоҳиши худи корманд без сабаби ӯзнок такроран аз кор озод намудан. давраҳои зайл собиқаи кории бефосиларо қатъ намекунанд, ба он низ дохил карда намешаванд. вақти таҳсили рӯзона дар донишгоҳ, омӯзишгоҳ ва ғайра, вақти дар хориҷа будани аъзои оилаи шахсе ки ба ташкилоти ватанӣ ва ё байналмилалӣ фиристода шудааст, вақти гирифтани кӯмакпулӣ барои бекорӣ, вақти иҷрои корҳои ислоҳӣ бе маҳрумсозӣ аз озодӣ ва ғайра. акнун мегузарем ба баррасии саволи панҷуми мавзӯи имрӯза: ҳисоби умумӣ ва махсуси собиқаи корӣ. давраҳое ки ба собиқаи кории умумӣ ва махсус дохил мешаванд, вобаста ба давомнокии воқеияти тақсими ба истиснои ҳисоби зиёд кардани давраҳои мушаххас ба коэффисиентҳои муқарраршуда ба ҳисоб гирифта мешаванд. ба таври имтиёзнок чунин давраҳои кор ба ҳисоб гирифта мешаванд. якум, барои 1 соли корӣ, масалан марҳилаи навигатсионии пурра дар корхона ва ташкилоти соҳаи истеҳсоли мавсимӣ. дуввум, 2 карата барои иштирок дар ҷанги бузурги ватанӣ, хизмат дар асоси даъват. сеюм, 3 карата, масалан дар қисми ҳарбӣ, штаб ва ҷузъҳои он ки ба қӯшунҳои амалкунанда дохил мешаванд. ва чорум, 1.5 карата, масалан дар ноҳияҳои вазъи табиию иқлимии номусоид танҳо дар мавриди моҳи пурра кор намуданд. инчунин қонунгузорӣ низ муқаррароти алоҳидаро оиди ҳолатҳо пешбинӣ кардааст. масалан дар асоси моддаи 19 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаи суғуртавӣ ва давлатӣ, ҳангоми муроҷиати шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъини нафақа ки қисми собиқаи меҳнатиро хизмати давлатӣ аз ҷумла берун аз ҳудуди мамлакат ё фаъолият дар ташкилоти байналмилалӣ ташкил медиҳад ва дар ин давра саҳми суғуртавӣ пардохт нашудааст,
инчунин дар ҳолате ки онҳо тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъмини нафақаи хизматчиёни ҳарбӣ ҳуқуқи гирифтани нафақаро пайдо накарданд, бо мақсади дохил намудани ин давраҳо ба собиқаи суғуртавӣ ба буҷети суғуртаи иҷтимоӣ маблағи умумии саҳмҳои суғуртавӣ бо ҳисоби зайд пардохта мешавад. музди миёнаи меҳнат бо теъдоди моҳҳои ба собиқаи суғуртавӣ дохилшаванда зарб зада шуда, ба тарофаи муқарраргардаи саҳмҳои суғуртавии соли дахлдор зарб мегардад. пардохти маблағи саҳмҳои суғуртаро барои давраи чунин фаъолият метавонад худи шаҳрванд ё ба ҷою корфармо тибқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ намояд. дар мавриди таъин намудани нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол, маълумот оид ба собиқаи суғуртавӣ, ҳаҷми сармояи шартии нафақа ва андухти захираҳои нафақавие ки дар қисми махсуси суратҳисоби инфиродӣ ҷамъ шудаанд, инчунин дигар маълумоте ки мувофиқи қонун пешниҳод мегардад истифода бурда мешавад. нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину солро метавон иловапулиҳо аз ҳисоби маблағ буҷети давлатӣ таъин гардида дар бар гирад. барои муайян намудани андозаи қисми суғуртавии нафақа аз рӯи сину сол, ҳаҷми ӯҳдадориҳои нафақавии мақомоти ваколатдори давлатӣ дар соҳаи таъминоти нафақа, яъне сармояи шартии нафақавӣ бо тартиби зерин ҳисоб карда мешавад. ӯҳдадории нафақавӣ бо пул ифода гардида то давраи ҷорӣ намудани ба ҳисобгирии инфиродӣ тибқи муқаррароти моддаи 58 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ. пардохти саҳмҳои суғуртавӣ дар низоми ба ҳисобгирии инфиродӣ бо назар гирифташудаи шахси суғурташуда бо роҳи индексатсияи ҳарсолаи он мутобиқ қонунгузории кишвар. яъне қисми суғуртавии нафақаи суғуртавӣ аз рӯи сину сол бо роҳи тақсим кардани маблағи сармояи шартии нафақавии шахси суғурташуда барои нафақа муроҷиаткунанда ба шумораи моҳҳои давраи пардохти эҳтимолӣ ки то 1 январи соли 2017 ба 120 моҳ ва аз 1 январи соли 2017 ба 180 моҳ баробар мебошанд муайян карда мешавад. қисми суғуртавии нафақаи суғурта аз рӯи сину сол ба шахсоне ки собиқаи зарурии суғуртавӣ надоранд аз рӯи тартиби муқаррарнамудаи қонунгузории кишвар ҳисоб карда мешавад. барои шахсоне ки собиқаи суғуртавӣ дар қонунгузории пешбинишударо доранд, андозаи қисми суғуртаи нафақавии суғуртавӣ аз рӯи сину сол наметавонад аз андозаи 100% ва барои шахсоне ки собиқаи суғуртавии пешбинишударо надоранд аз андозаи 70% нафақаи заминавии муқарраршуда кам бошад. ба баррасии саволи шашуми мавзӯи имрӯза мегузарем ки он бошад низ исботи собиқаи корӣ аст. воқеан собиқаи корӣ дар асоси ҳуҷҷат исбот карда мешавад. ҳар як ҳуҷҷате ки барои исботи собиқаи корӣ пешниҳод мегардад бояд бо тартиби зарурӣ ба расмият дароварда шуда бошад. яъне он бояд дорои унсур, имзо, муҳр ва ғайра бошад. ҳуҷҷати асосии исботкунандаи собиқаи корӣ дафтарчаи меҳнатӣ аст. ҳангоми набудани он ва ё муқаррароти нодуруст дар он барои исботи собиқаи корӣ дигар ҳуҷҷатҳо қабул карда мешаванд ба монанди маълумотнома аз ҷои кор ё нусха аз фармон, варақаи пардохти музди меҳнат, шаҳодатномаи хизматӣ, хислатнома ва ё тавсифнома, билети иттифоқи касаба, билети хизматӣ, рӯйхатҳои формулярӣ ва вақти кории шахсони ба фаъолияти меҳнатии фардӣ машғул буда дар асоси шаҳодатномаи ба қайдгирӣ ва ё патент бо маълумотномаи мақомоти андоз оид ба пардохти андоз аз даромад ва шахсони дигари дар шароити идораи фардӣ ё дастаҷамъӣ ба маълумотномаи агентии давлатии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа исбот карда мешаванд. барои исботи хизмати ҳарбӣ чунин ҳуҷҷатҳо истифода бурда мешаванд: билети ҳарбӣ, маълумотномаи комиссарияти ҳарбӣ,
маълумотномаи муассисаи хазинавӣ ва ҳарбии табобатӣ, дафтарчаи меҳнатӣ ва дигар ҳуҷҷатҳо. давраи таҳсил дар донишгоҳ ва дигар муассисаҳои таълимӣ бо диплом, дафтарчаи донишҷӯӣ, маълумотнома ва дигар ҳуҷҷатҳо тасдиқ карда мешаванд. давраи нигоҳубини маъюбӣ гурӯҳи 1, кӯдаки маъюби то 16 сола, пиронсолӣ ба кӯмаки шахси дигар эҳтиёҷ дошта, бо ариза, шиносномаи шахси нигоҳубинкунанда, ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи маъюбӣ ва синусолӣ, вақти нигоҳубини кӯдаки то 3 солагӣ дар асоси шаҳодатномаи таваллуд, нусха аз шиноснома, шаҳодатномаи ақди никоҳ ва дигар ҳуҷҷатҳо исботи собиқаи корӣ сурат мегирад. нигоҳдорӣ дар ҳабс, ҷой доштан дар муассисаҳои ислоҳӣ, сафед шудани шахс бо маълумотномаи раёсати корҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилӣ исбот мегардад. дар ҳолати набудани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи кор, таҳсил ва дигар фаъолияти собиқаи корӣ бо нишондоди шоҳидон метавонад исбот гардад. дар мавриди муайян намудани муддати собиқаи корӣ дар асоси нишондоди шоҳидон бояд қоидаҳои муайян риоя карда шавад. масалан, агар сабаби гирифтан натавонистани ҳуҷҷатҳои тасдиқкунандаи собиқаи корӣ амалиёти ҳарбӣ, офатҳои табиӣ ва ё дигар ҳолатҳои фавқулода бошанд, собиқаи корӣ аз ҷумла ҷиҳати гирифтани нафақа бо шартҳои имтиёзнок барои хизмати дарозмуддат бо нишондоди 2 ва ё зиёда шоҳиде ки бо муроҷиаткунанда якҷоя дар як корхона, муассиса, ташкилот кор кардаанд ё ӯро мешиносанд, тасдиқ карданаш мумкин аст. агар гирифтан натавонистани ҳуҷҷатҳо барои исботи собиқаи корӣ бинобар пурра барҳамдиҳии шахси ҳуқуқӣ ё ин ки набудани маълумоти хазинавӣ бо ягон сабаб ҷой дошта бошад, дар ин маврид шоҳидон бояд ҳуҷҷатҳоро оид ба кори худ барои вақте ки муроҷиаткунанда талаб менамояд пешниҳод намоянд. давомоти собиқаи корӣ дар асоси нишондоди шоҳидон тасдиқшуда набояд аз ними давомоти собиқа барои таъини нафақа зиёд бошад. вақти кории шаҳрвандони алоҳида ки дар колхозҳо, хоҷагиҳои деҳқонӣ машғули фаъолияти меҳнати фардианд, бо нишондоди шоҳидон тасдиқ намешавад. ҳангоми будани ҳуҷҷатҳо аз собиқаи кории умумӣ, собиқаи имтиёзнок ва ё собиқаи кории хизмати дарозмуддат бо нишондоди шоҳидон муайян намешавад. агар муқаррароти дар дафтарчаи меҳнатӣ ва дигар ҳуҷҷатҳои берун аз талаботи қонун пешбинӣ шуда бошад, масъалаи қабули он ба сифати далели собиқаи корӣ аз ҷониби мақомоти коллегиалӣ бо салоҳияти давлатӣ ҳал мегардад. шоҳидон наметавонанд барои пардохти хизмати шоҳидӣ ё ки пешниҳод дар шакли хатӣ бо тасдиқи ҳатмии воқеияти имзо ба тартиби нотариалӣ даъват шаванд. яъне маълум мегардад ки ҳангоми номувофиқатии номи падар, насаб ба муқаррароти шиноснома ва ё шаҳодатнома оид ба таваллуд, факти ҳуқуқи тааллуқ доштани ҳуҷҷат ба шахси мушаххас танҳо аз ҷониби суд муайян карда мешавад. агар дар ҳуҷҷати намояндагӣ танҳо сол бе муҳлати мушаххас нишон дода шуда бошад, то ба муҳлати 1 июни сол ва ё таърихи 15 моҳ он қабул карда мешавад. яъне маълум мешавад ки имрӯз собиқаи корӣ то марҳилаи ба қайдгирии шахси суғурташуда дар мақомоти ваколатдори нафақавӣ дар асоси ҳуҷҷатҳои муайян кардашуда ба амал бароварда мешавад. баъди ба қайдгирӣ ба шахси суғурташуда собиқаи корӣ бо маълумотномаи ба ҳисобгирии инфиродӣ муайян мегардад. шахси суғурташуда шахсест ки нисбати он суғуртаи давлатии нафақавӣ паҳн мегардад. шахсони суғурташуда шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандони хориҷӣ ё шаҳрвандони бетаъба мебошанд ки дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон кор мекунанд ва иқомат доранд. ҳамаи шахсони суғурташуда ӯҳда доранд ки аз қайди давлатӣ гузаранд ва шаҳодатномаи суғуртавии давлатии нафақавии худро гиранд. бинандагони азиз,
کلی سوالهایی که در موضوع سابقه کاری پیشبینی شده بود ما و شما بررسی نمودیم. خیر تا بررسی موضوعهای دیگر از فن حقوق تامینات اجتماعی.